Hamad assalom, man Muhammad Sharipov. Иштироки карден, аллакай шумо худтона публично дар ҳама дар показ дар намоиш мондин. Хай дар намоиш мондин, чи ба айдига одам бо хафа мешин. Сумора роӣ кина. Ва бардорози ма сурата дар экран намемонам, сурати ҳам одами фиребкардагира ай чи сабаб муҳоҷироне ки дар Москва ва Московский област қарор доранд. Компания ки ма ба шумо тавсия метам, ба ғайр аз оне ки шуморо ба мошинҳои замонавии дорои Wi-Fi бепул ба границаи Қазоқистон бурда меоранд ва боз ба якчанд қатор мушкилиҳои шумо метавонанд кӯмак кунанд, мисли гирифтани регистратсия, патент, тафтиш кардани запрет ва агар дар роҳ ягон камбудӣ бо гаиё шавад, хиҷон ҳал мекунанд. Албатта бо хоҳиши шумо метавонанд ки шуморо биан айхонатон ва ё ин ки аз стансияи метрои шумо гирифта баранд. Агар 500 рубли скидка хоҳед, айноми канали SMsharipov салом расонед. Мисол бисёри тамошобино дар шаҳр ҳастанд ё ки дар муҳоҷират тамошо агар яъне ки шаҳр ҳар рӯз мебинанд, тамошо мекунанд. Бисёри одамо да бисёри тамошобино да чӣ намерасад табиати Тоҷикистон. Чим ҳозир мо дар як боғ қарор дорем ва касе ки ватана ёд кардагӣ боша, боғ роғша ёд кардагӣ боша, марҳамат бародаро, ҳамроҳи шумо якҷоя ҳамин боғда як сайругашт мекунем ва ҳам вақта беҳуда сарф намекунем. Якчанд мавзӯи дагар мезанем ки подписчико, тамошобино айма хоҳиш кардагиянд ки дар ҳамин мавзӯъ ма гап занам. Якум мавзӯъ, як мавзӯи хеле муҳима, як бародар да ман муроҷиат кард дар Инстаграм ки як одам қати кор мекардан, ҳам одам вақте ки хонашон сум рӯй кардани мешава, модараш касала и бачара ва ӯ одам мега ки ма да тем ҳаме баром ҳам сумта мерасонам ва и бача ҳам сумша мегира, ҳаму бародара мета қати як телефон. И одам мега ки ман ҳам телефонта қати сумуд мебарам дар хонатон мерасонам, лекин дурӯғ мега, фреб мекуна ин бачара. Сума қати телефонаш мегира, и бача зангш мезанад, телефонаш киштагиай дар телефонош ҷавоб намегардона ва ҳам дӯсте ки ҳамин одам фреб кардагия ҳаму медониста ки мисол ҳамин сум барои лечени модари ҳамин бача будагия. Ва и бародар ма хоҳиш кард ки суратҳои ҳамин одами фреб кардагира ма дар интернет монам ва касе ки ҳамин одам мешноса ба ҳамин одами фреб хӯрдагӣ занг бизана ва умедворае ки мумкин ягон одам ҳаминро бишноса ва ҳамин сумоша ҳамин одам баргардона ва очаш бемора ба очаш бояд ҳамин сумора роӣ кунад. Ва бародарози ма сурата дар экран намемонам, сурати ҳам одами фиребкардагира ай чи сабаб, ай сабабе ки мисол ма дар кори ё ай пеш набудам, ма ин кора мисол точно намедонам да, мақсад ҳамин кор чӣ кор шудагия. ҳозир шумо ному фамилияи ҳамин одами фиребкардагира мебинен дар переписка ва агар дар мобайни шиносои шумо ягон одами ба ҳамин хел ному фамилия агар боша, шумо ба ҳамин бародари фиребхӯрдагӣ занг мезанен, номаро шумо диден. ҳамин одам сурати ҳамин одама дар шумо роӣ мекунад. шумо диден тасдиқ карден ки дар ҳақиқат ҳамин бародаре, хай қати ҳамин бародари фиребхӯрдагӣ далши кортона ҳал мекунен. Мисол худш мегатон ки чӣ кор кардан накора. Фақат ман хоҳиш ҳамин бародар рад намекунам ба хотири модари бемораш. Мисол айдаси ман кор меам, ман кора кардам. Ва дигим хоҳиш ки ма подписчико кардан ба наздики як духтарак да ма да имон нависонда ки ака як мушкили хеле ҳам ҷиддия дар интернет, мисол ҳамин корро бисёр рух метиҳад. ҳамира агар илоҷиш боша, шумо бифаҳмонед ки ҳамин корро накунад. хай мисол ма ба ӯ духтарак фаҳмонам ки хай ма ози ма бугумш ки ягон каса ки фалон намуд видеоро снимат накунен, чӣ баъд боз снимат намекунад, мекунанд албатта. боз ҳам болои ҳамида гуфта ки хай мумкине ки каме ҳам боша дар ягон одам таъсир кунад. ин духтарак чӣ мега? Мега ки дар биголайф дигар ҷойҳо духтарои тоҷика шарманда мекунанд. Яъне ки ҳамун наворои ай биголайф духтарои тоҷика сабт кардагира мегиранд дар шабакаҳои YouTube мепартоянд ва ба фикри ҳамун духтарак ҳамин кор шармандагӣ ҳисоб мешавад ва дар ҳамин кор гунаҳгор ҳамун шахсое ҳастанд ки ҳамин видеоро дар YouTube мепартоянд. гунаҳгор одами видео партофтагӣ нестад дар хели кор. гунаҳгор ҳамун одаме ҳастад ки хича дар биголайф дар прямои эфир дар намоиши ҳамагон мондагия. яъне ки ӯ духтар худаш дида ва дониста медонад ки прямои эфир як эфире ҳастад ки ҳамаро тамошо мекунад. касе ки будурае открития метавонад тамошо карда. дар ҳамон ҷо гапҳои бадахлоқона, гапҳои бешармона, гапҳое ки ва оз шумо мумкин ҳайрон шед, ҳайрат монед ки ман мегӯям ки ҳама хеле видеоро дар интернет партофтанда ҳамун одами видео партофтагӣ гунаҳгор нест, балки ҳамун одаме ки дар ҳамин видео иштирок дорад, яъне ки ҳамун шармандашидагӣ ба гуфти ҳамин одамо, ҳамун худаш гунаҳгор аст. Не дар ҳама ҳолатҳо, не ки дар бисёри ҳолатҳо, мисли ҳамин прямои эфир, мисли духтари дар тӯй рақс кардагӣ. барои чӣ худшон гунаҳгоранд? барое ки агар ҳамун духтар дар прямои эфир иштирок намекард ва ҳамин хеле бадахлоқона, дағалона рафтор намекард,
ура чӣ хел метонистанд ки ба навор бигиранд ва дар интернет партоянд. Ҳам хел ҳаст? Бале, ҳам хел ҳаст. Ва ёки бисёри ҳолатҳо ма дидагим блогерҳо дар муроҷиат мекунанд ва дар хидмат муроҷиат кардагиянд ки ака фалон туя партофтагиянд дар ҳамун туй хоҳари ма ёки апаи ма рақс кардагияй ҳамура интернет то есть ҳамура илтимос я бало кунин а интернет удалид кунанд. Ман логикаи ҳамаи хел одаморо намефаҳмам. Яъне ки ту аввал хоҳари хита ёки апаи хита иҷозат додӣ дар туй дар мобайни садҳо одамо баромада рақс кардаистай ва ҳамҷа саду бачаҳои бегона ҳамура на ай паси экран балки живой ай пеш дидестаянд. Ин кор мумкин будаю ай паси экран дидан мумкин набудая. Ҳама хел логикатона камтар истифода барем. Изначална раз ки намефаратон ки мисол ҳаму хеш табортон ёки ягон наздиктона дар интернет дига одамон ҳамура бинанд ҳамура шарманда мисол дига одамон ҳамура набинанд мисол барои ту дидани дига одам барои ту шармандагӣ ҳисоб шава намонеш ҳамун хоҳарта аввал намонен ҳамун духтара аввал ай хона баромадан ёки мисол баромадани ҳам монден намонен ки дар туи маъракаву дар дигар ҷо рақс кунанд туи чизои ҷои ҷамъиятӣ айдаи яъне ки раста дар туи баромадӣ рақс кардӣ тира уже саду одамо мебинанд. бо ин туё камера дора шумо мебинед ки дар ҳар як туй камера ҳаст ва ин сабтҳои камераҳо медонед ки то куҷо паҳн мешавад. Яъне ки ҳамаи хеш таборои тарафи шаҳр тарафи арӯс ҳама метонистай бибинад ҳеҷ гап не. Дар туй дар хиди туй саду нафар мардак занак одами хидию бегона медидай рақси ӯ духтара ҳеҷ гап не. Аз паси экранам агар дар хонаи хеши табори шаҳр арӯсам медидия ҳеҷ гап не. Фақат дар интернет медидай шармандагарӣ. Ман хеле гапа логикаша намефаҳмам. Ва дар охир бародаро чӣ гуфтанем? Мисол намехоҳем ки дар ягон ҷо акстон биғалта, намехоҳем ки дар ягон ҷо видео ягон хеш табори ягон наздикотон биғалта. Изначална дар ҳамаи хеле ҷоҳои ҷамъиятӣ, дар ҳамаи хеле типа прямой эфир, типа туё, типа ҳамаи хеле ҷоҳои чизо иштирок накунед. Иштироки карден, аллакай шумо худтона публично дар ҳама дар показ дар намоиш монден. Хай дар намоиш монден чӣ ба ай дига одам бо хафа мешин. Мисол ӯ одаме ки видеои ҳамун духтара бурда дар интернет мисол пахш кардагӣ боша агар ҳамун одам нарафтае ки ай хонаи ҳамун духтар ҳамура панои камера кана бурда партофта боша. Правилно? Рақс завқи рақс кардан дорӣ. Бира хонада дар пеши шавҳарат, шавҳар надошта бошӣ, дар пеши апа ва хоҳари худат, дар пеши модари худат, трезори хонада пардара каш, рақс кун. Шарт нест дар показ рақс кунӣ. Шарт нест прямой эфир дар рақс кунӣ, дар туи рақс кунӣ, баъд ақиб гирия кунӣ ки записи мара дар интернет партофтем. Ва вақте ки ман ҳамин духтаре ки дар ин омада муроҷиат кард, ҳамон як гапа гуфта ки бале ҳамин гап дам духтаракам рост мегуфт, гуфта ки бале ҳастанд мисол расмое ки дар интернет партофтагиянд мисол номуси духтароро шарманда мекунанд, не ки ҳастанд расмое ки ҳастанд видеое ки дар ҳақиқат мисол ҳамҷа менависанд ки шармандагии духтари тоҷик ёки рақси духтари тоҷик дар асл мега ҳамуҷа видеои духтари тоҷик неста, видеои дига миллата. Бале бародаро муроҷиат ба ҳамааму одамое ки ҳамхели кору заниматса мекунанд. Бале бародаро агар дар асл видеои духтари тоҷик набоша, пас чӣ ба шумо дар ҳамун видео менависед ки рақси духтари тоҷик ёки шармандагии духтари тоҷик ва дар интернет мепартониша? Мақсад чие? Бале ман медонам мақсад ягон одам намехоҳад ки ин мена миллати худша пас зана. ҳози мегӯянд ки эй барои пас задани миллати худаш мекунад, барои пас задани миллати тоҷик мекунад. Не, ягон кас мақсадаш нест ки миллата пас бизанад. Мумкин е ба мақсади просмотр шида бикунад, мумкин е ба мақсади ҳар чи дигар кардан. Не ки бародаро дар кор нест. Амуҷа духтари тоҷик нест, нанависиш духтари тоҷик. Тамом, дар кор нест ҳамин кор. Чӣ ба шумо шайтонӣ мекунем? Бо даболаи шайтонӣ кардагитон бо миллата уже паст мезанем. Дар як минтақаи Тоҷикистон ман ному фамилия намегум дар кадом минтақа, барое ки озибо дар комментария менависанд ки ҳамин гапа ба мақсади пас задан гуфта боша мумкин не бародаро. Ман маҳз барои ҳамин ному фамилия ҳамун одаморо намегум ва ҳамун минтақаи ки ҳамин ҳодиса рух додагия, ҳамин гапҳоро ман намегум дар кадом минтақа рух додагия. Фақат мегум ки чӣ рух додагия. Як модар падар духтарашона ба шавҳар доданӣ мешаванд ва ташхис мекунанд. Ҳамаи мо аллакай медонем ки пеш аз ба шавҳар додан мебаранд, ташхис мекунанд ки ҳам духтар солима ёки носолим. Ташхис мекунанд, ҷавоби духтора мегиранд ки духтар носолим аст. Ва ҳамин падар занша мега ки хита қади духтар дар об парто бикаш, ман химат дор мекашам. Ва ин падар хича дор мекаша, ай шармандагира, ай шарманда нашам гуфта, яъне ки ҳамун шармандагира тоқат карда наметавона. Ва ин занак хича дар об мепарто, яъне ки падару модари ҳамин духтар ай пешти ҳамин духтар шида ба чӣ кор даст мезананд.
не ки оқибати ҳози духтар маълум нест ки духтарша чикор кардагия иш маълум нест ҳама ҳами коро ҳами хел воқеа ҳами хел чизо айч сар мезанад а як чизи ночиз мисол духтар вақте ки ёшай рафтори бад мисол қати бачаҳо бисёр гап мезанад дар ин хел прямо эфир иштирок мекунад дар туи рақс мекунад дар ин коро чӣ мекунад ҳама ҳами коро оста мешавад ягон кор як ябора намешавад имрӯз қати ӯ бача гап мезанад пага қати як тая дигааш пага дар прямо эфириш иштирок мекунад пага ин коршо мекунад пага ӯ коршо мекунад не ки ҳамон ҳеҷ вақт фикр карда наметавонад ки оқибат инем хеле кор мумкина рух буда пичаим корои ма ягон кор як ябора карда намешавад ҳама оста мешавад имрӯз иша кард кори сабуктара кард пага ӯшо мекунад пага ӯшо ҳама дар хайр то видеоҳои оянда видеои наваш зад кунем